як вақту хурд будем, вақт мактаб ҳам намехондем, ҳама вақт орзу мекардем ки кай мо калон мешавем, мо хонандаи мактаб шавем. вақте ки хонандаи мактаб шудем, як вақт роҳбари синфмон гуфт ки бачаҳо як моҳ пас моҳи май медиёяд, шумо ягон ҷо дохил мешаве, намешаве, 11 сол сипарӣ шуд. ӯ вақт дарк намекунӣ ки 11 сол чи аст, чӣ хел сипарӣ шуд, умуман дарк намекунӣ. ва замоне ки дар синфи 10-11 будем, мегуфтем барвақтарак ҳамин мактаб тамом шава, мо аз ҳамин деҳа халос шавем, аз ҳамин мактаб халос шавем, равем донишҷӯ шавем, дар шаҳр, дар донишгоҳ, номон донишҷӯ, дигар ҳамин гуна. ҳамин ҳам дар расид, мактаб тамом шуд, рафтем донишгоҳ. бовар кунед, 5 сол, 6 сол, 7 соле ки дар донишгоҳ ҳастед, аз 11 соли мактабӣ бениҳоят тез мегузарад ва боз хотиротҳои тамоман дигар дорад. як вақт ҳуш дар сармон зад ки гуфтан як ҳафта, 2 ҳафта ё ки як моҳ пас шумо гос доред, имтиҳони давлатӣ. яъне 5 соли дигар ҳам гузашт. имтиҳонҳои давлатиро супоридем, донишҷӯӣ ба ҳамаи тамом ва вориди кор шудем, вориди зиндагии мустақилона, кор, маош, дигар бори зиндагӣ бар дӯш буд. кор баъзан вақт як ранг, баъзан вақт чандранга, умуман як шакли зиндагии дигар ба вуҷуд омад. аммо хулоса кардам ки тамоми ҳамон имконияте ки барои инсон ба вуҷуд меояд, ин ба андешаи шахсии ман аст, дар замони кӯдакӣ, наврасӣ ва хусусан ҷавонӣ ҳудуди 90% имконият барои инсон ба вуҷуд меояд. агар истифода бурда тавонистед, пас хуш ба ҳолтон, шумо бурд мекунед. агар на, пас мувоҷҷаҳи шикаст мешавед ки дубора ба по хестан хеле мушкил аст ва душвор ҳам ҳаст. шояд шавад, аммо бениҳоят душвор аст. имконият гуфтам ман чиро дар назар дорам. масалан дар замони хонандаи мактаб будан ё ки дар замоне ки шумо донишҷӯ ҳастед, имкониятҳои бисёр ҳаст барои хондан, курсҳои иловагӣ, забонҳои хориҷӣ, барномаҳои компютерӣ, сафар кардан ба хориҷа, сафарҳои кӯтоҳмуддати коромӯзӣ барои донишҷӯ ё барои дигар. умуман хеле зиёд аст ки шумо метавонед донишу ҷаҳонбиниятонро васеъ кунед ки дар оянда барои кори хубу маоши бештар ёфтанатон кӯмак мекунад, агар истифода бурда тавонед албатта. ва агар не истифода бурда наметавонед, пас дар ин ҷо фақат шумо гунаҳкор ҳастед. дар зиндагии банда ҳам ҳамин гуна буд. бисёр имконият буд ки мутаассифона на ҳамаи онҳоро мо ба тарзи бояду шояд истифода бурда тавонистем. ин ҷо пеш аз ҳама як каси дигарро ман ҳеҷ гоҳ гунаҳкор намекунам, фақат худи ман гунаҳкор ҳастам. як чизе ҳаст ки дар ниҳоди аксарияти мардуми тоҷик ҳамин чиз ҳаст. танбалӣ аст ва на ҳама вақт мо кӯшиш мекунем ки ҳамин корро дар худи ҳамин рӯз анҷом бидиҳем ва аз пасаш шавем то ба фарҷом. ин корашро нимкола мекунем, бо инашро мегирем, бо инашро, дар охир холаи ҳамакора мешавем. хуб, тасаввур кунед, кӯдакие ки гуфтам гузашт, наврасие ки гуфтам гузашт, ҷавонии донишҷӯӣ ки гуфтам гузашт. чӣ хел гузашт? ба як мижа задан бовар кунед, бениҳоят тез мегузарад, бениҳоят. алакун омун 90% ки имконияте ки дар шумо буд, агар истифода бурда тавонистед хуб, истифода бурда натавонистед, ҳоло ҳам як 10% дигар ҳаст. аммо аз он истифода бурдан, яъне баъди 30 солагӣ як каме душвортар мешавад, чунки дар ин вақт шумо аллакай зиндагӣ доред, зан, фарзанд, хона, таъмир ва дигару дигараш ки бояд шумо ба фарзандатон акнун имконият бидиҳед ва роҳашро фароғ бикунед, масиҳаташ бидиҳед. умуман дигар аз паси ӯ мешавад. аммо ба ҳар ҳол як 10% имконият вуҷуд дорад. дӯстони гиромӣ, як чанд маслиҳат бароятон медиҳам ва боз ба ин масъала бармегардам. дар замони мактабӣ ва донишҷӯӣ бисёр хуб аст агар шумо барои худатон дар зиндагӣ як маслиҳатгар бигиред. маслиҳатгар бароятон тавсия медиҳам аз устодои мактаб ё ин ки донишгоҳ, ягон устодҳое ки бисёр як зиндагии хубро паси сар карданду муваффақ шуданд, азобу уқубатро паси сар карданд ва дониши хубу фароху ва муҳимтар аз ҳама замонавӣ доранд. онҳоро барои худ интихоб бикунед ва доимо бо онҳо бошед. ҳам дар зиндагиятон метавонанд маслиҳати хуб бидиҳанд ва ҳам барои муваффақ шуданатон, яъне барои карьера сохтан. дуввум, барои худатон имконият ба вуҷуд биёред. масалан барои ба ширкатҳои хориҷӣ ба волонтёрӣ рафтан ё ки ба ширкатҳои корхонаҳои давлатӣ
волонтёрӣ кардан ягон ҷои айбу шарму ҳаёаш нест. баръакс шумо барои худатон як чизе меомӯзед, барои худатон мегиред. ҳатман ин корро анҷом бидиҳед. ба курсҳои кӯтоҳмуддати забономӯзӣ, барномаҳои компютери рафтан ва дигару дигар инҳоро ҳатман истифода баред. аммо муҳимтар аз ҳама барои ҷаҳонбиниву дониш фароғ шудан аз нигоҳи ман гумон мекунам ки ҳар як наврасту ҷавон лоақал бояд як маротиба ду маротиба аз кишвараш берун барояд, дар як ҷое ки прогрессаш бештар аст, дар он ҷо 1 сол, ним сол, 2 сол таҳсил бикунад, умуман як ҷаҳони дигар аст. агар ин гуна имконият бошад, ҳатман аз он истифода баред. мутаассифона мо баъзе аз ин имкониятҳоро истифода бурда натавонистем. барои чӣ ман имрӯз аз гузашти вақт, аз имконият, аз муваффақ шудан, аз кӯдакиву наврасиву ҷавонӣ бароятон қисса кардам? ба он хотир ки ҳамин рӯз 24 апрел аз ҳаёти ман 32 сол сипарӣ гардид. мо 32 солро пур кардем. чӣ гуна сипарӣ шуд, бовар кунед, як межа задан. намедонам чӣ гуна гузашт. вақт хеле зуд гузараст. як вақтҳо мо фикр мекардам ва худ ба худ мегуфтам ки ман ҳоли калонтар шавам ба фарзандоям, ба набераҳоям чӣ нақл мекарда бошам. аммо зиндагӣ одамро ҳамихе тарбия мекардааст ки инами ҳар рӯз худаш як дарс шудан мегирад, як саҳифаи нави китоб шудан мегирад, даиҷа нақш бастан мегирад. худаш бояд ба тарзи автоматӣ ба фарзанду набераҳо пайдо мешавад чизе нақл мекарда. ба ҳамин хотир ба қадри вақт бирасед, ба қадри 90% имконияте ки ман дар поён гуфтам, ба қадри он бирасед, чунки баъд аз 30 солагӣ аксарияти имконият аллакай зудуда шудан мегирад. бовар намекунед, як далел меорам ва баъдан ҷамъбаст мекунем. шумо як анкетаҳое ки барои қабули ҷои кор ҳаст, хусусан барои ширкатҳои хориҷӣ, барои ба хориҷа рафтан нигоҳ кунед, аз чанд сола аст? аз 18 то 25 сола. баъзе аз онҳо то 30 сола ҳастанд. ҳамин маънои онро дорад ки гузашти вақт имкониятҳои шуморо маҳдуд кардан мегирад. бинобар ин аз ҳар лаҳзаи умратон, хусусан то 30 солагӣ истифода баред. Падруд.